яке аз роҳҳои муҳими омода кардани варзишгарон ба мусобиқаҳои байналмилалӣ ин доир намудани сабқатҳои дохилӣ мебошад, ки имрӯз Федератсияҳои варзишии мамлакат аз ин раванд ба хубӣ кор мегиранд. дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ оид ба карате киёкушинкай миёни наврасон, ки дар толори донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон баргузор шуд, бештар аз 150 варзишгар аз минтақаҳои мухталифи кишвар ширкат намуданд. масъулини ниҳодҳои дахлдори соҳа ва намояндагони федератсия дар оғози чорабинӣ таъкид намуданд, ки маҳз баргузории мусобиқаҳои дохилӣ роҳи варзишгарони наврасу ҷавонро ба мусобиқаҳои бонуфуз ҳамвор месозад. аз ин лиҳоз бештар кардани чунин чорабиниҳо ба манфиати кор аст. ёдовар мешавем, ки аз оғози сол аллакай ду мусобиқаи байналмилалӣ ва ду мусобиқаи сатҳи ҷумҳуравиро намояндагони карате киёкушинкаи мамлакат баргузор намуданд, ки барои рушди ин ришта ва таҷриба гирифтани варзишгарони тоҷик мусоидати фаъол мекунад. дар чорабини имрӯза аз суғду хатлон, бадахшону шаҳру ноҳияҳои тобии марказ ва шаҳри душанбе мураббиён дастпарварони худро сафарбар намуданд. дар маросими ифтитоҳ ба як қатор аз ҳамгузорони ин мусобиқа ва нафароне, ки ҳамеша сабки карате киёкушинкайро дастгирӣ мекунанд, аз ҷониби роҳбарияти Федератсияи карате киёкушинкаи ҷумҳурии Тоҷикистон сипосномаҳо тақдим карда шуд. пеш аз шурӯи рақобатҳо аз ҷониби дастпарварони мактаби карате киёкушинкай як намоиши ҷолиби варзишӣ нишон дода шуд. من از 6 سالگی مشق میکنم در کراته کیوکوشینکای و آزی من 9 ساله هستم. میخواهم که در وزن خودم سزاوار جایی اول باشم. مقصدی اساساً من از تاجیکستان بیرون روم و جای اول را گیرم. мутобиқ ба нақшаи баргузории мусобиқа, иштирокчиён аз синни 6 то 15 сола аз рӯи 25 вазн ҳунару маҳорати худро нишон дода барои касби мақомҳои ифтихорӣ нерӯсанҷӣ намуданд. воқеан ҳамин гуна чорабиниҳо барои наврасону ҷавонон имкон медиҳад, то аз қадамҳои аввал худро ба майдонҳои бузург омода созанд. ёдовар мешавем, ки таи солҳои охир дар ин риштаи варзиш хоҳишмандон ба маротиб бештар гардидааст, ки самараи инро метавон дар ташвиқу тарғиб ва баргузории мусобиқаҳои дохилӣ арзёбӣ намуд. имрӯз ҳама наврасон бо тайёрии ҷиддӣ ва бо мақсади гирифтани мақомҳои ифтихорӣ ба ин ҷо омаданд. ما می‌دانیم که پیش از هر مسابقه ورزشکاران تیاری می‌بینند و آمادگی ما با استادمان خیلی خوب بود و ما امروز در این مسابقه اشتراک کرده ایستاده‌ایم. رقیبان من رقیبانی هستند که من فعالیت آنها را می‌دانم و با آنها در چندین مسابقه‌ها مبارزه بودم و کوشش می‌کنم که امروز سزاوار جای اول گردم و من در برابر ورزش در مکتب هم کوشش می‌کنم که خیلی خوب تحصیل کنم و من زبان‌های انگلیسی و روسی را از خود کردم. I am participating in this competition. I want to take the first place.
як манзараи бисёр ҳам диданӣ ва қобили таърифу тавсиф бароямон ҳузури волидон ва дастгириву рӯҳбаландӣ нисбат ба фарзандон буд. чуноне ки мебинед, падару модарони зиёд дар нишастҷойҳои толор рақобати фарзандони вардишгарашонро назорат карда аз пирӯзиашон шод ва ҳангоми мағлуб шудан онҳоро дилбардорӣ мекарданд. волидон низ ба чунин мусобиқаҳо назари нек доранд. من امروز به دستگیری فرزندم خداداد شهرام که خیلی لیاقت بلند دارد در اومدم دستگیری کنم. پدر و مادرم باید فرزندان خود را دستگیری کنند چون که آنها در آینده پرچم بردار ملت شوند و کلاههای بلند ورزش برسند. فرزند من مدتی 3 سال می شود که به این جاده ورزش مشغول است و خیلی مهارتی بلند هم دارد. خیلی خرسند شدم که به خاطر مهارت فرزندم خیلی دستگیری خوب کردند همه اشتراکچیان فرزندم رو و این همچون هم به فرزندم روحیه می بخشد و هم خودم هم خیلی خرسند شدم. ёдвар мешавем ки тибқи қоидаҳои ин риштаи варзиш дар марҳилаҳои муқаддамотӣ ба вардишгарон 2 дақиқа дода мешуд. дар сурати мусовӣ анҷом шудани рақобат боз 1 дақиқаи дигар вақти изофа зам мегардид ки ин ҷо ҳатман бояд доварон қарори ниҳоиро бароранд. аммо дар марҳилаҳои ниманиҳоӣ ва ниҳоӣ тартиб дигар аст. 3 дақиқаи вақти асосӣ ва боз 2 дақиқаи дигар вақти изофа дар сурати мусовӣ анҷом шудан вазнҳои вардишгарон баркашида мешавад ки ин ҷо вардишгаре ки 3 килограмм бештар аст мағлубшуда ҳисоб мешавад. бо ҳамин тартиб мусобиқаро масъулин роҳандозӣ намуданд. чун мушоҳида мекунем сармураббии мунтахаби тоҷикистон оид ба карате киёкушинкай Сайдамад Раҳмонзода албатта гумон мекунам ки имрӯз барои интихоби беҳтаринҳо назорат мекунад. хуб меравем пурсон мешавем аз рақобати наврасон ки чӣ гуна ҳунарнамоӣ доранд. хуб салом алайкум. Салом алайкум. хуб чизе бо диққат назорат доред ё ки имрӯз ба ҳайси сармураббӣ масъулият зиёд аст? Ман ҳамчун сармураббӣ хело хурсанд шудам ки пештар варзишгарони шаҳри Душанбе бисёр ҷои ифтихориро касб мекарданд. имрӯз бошад берун аз минтақа варзишгарои тобеи марказ, варзишгарои вилояти Хатлон хело ҳунарҳои хуб нишон дода истоданд. бо аз ин маълум мешавад ки мураббиёни онҳо хело хуб кор карда истоданд. ин яъне барои шумо ҳамчун сармураббӣ ҷиҳати интихоби беҳтаринҳо ҳам ба фикрам кӯмак мерасонад. албатта бояд мо аз ин мусобиқаҳое ки ҷумҳуриявӣ мегзарад беҳтаринонро ҷудо кунем, интихоб кунем. аллакай мушоҳида кардед масалан ҷо синни соли гуногун аст дар ягон синни сол буданд беҳтаринҳо ки аллакай барои шумо ҳунарнамоишон писанд аст? албатта дар синни соли 10-11 сола дар вазни 30 кило мушоҳида кардем ки бисёр ҳунари хуб нишон доданд. дар вазни 40 кило бисёр варзишгаро буданд ки пеш аз муҳлат ба имтиёзи ипон мусобиқаро ҷамъбаст карданд. аз ин маълум мешавад ки аз инҳо ба мусобиқаҳои байналмилалӣ сафарбар кардан ин имкон дорад. саломат бошед, ба шумо барори кор.
бояд гуфт ки федератсияи карате киокушинкай дар тӯли фаъолияти анқариб 32 солаи худ тавонистааст ки чандин варзишгарони бомаҳоратро ба вӯй расонад ки онҳо як қатор аз нишону ҷоизаҳоро аз мусобиқаҳои бонуфузи ҷаҳонӣ ба хазинаи дастовардҳои варзиши мамлакат ворид намуданд ки самараи ин муваффақиятҳоро масъулин аз дастгириҳои ҳамешагии роҳбарияти олии мамлакат медонанд. маҳз бештар кардани мусобиқаҳо миёни наврасон ки таҳкурси асосӣ ба ҳисоб мераванд хеле муҳим аст. خب مبارک باشد غلبه. خب کدام مرحله بود؟ من خیلی شاد هستم که در این مسابقه با دور فینالی برآمدم. فینالی برآمده. بله و من میخواهم که در این رقابت سزاوار جای اول گردم. بله تیاری‌ها چه خیلی بود آمادگی‌ها؟ ساز بود، ما از اول خیلی جدی تیاری میدیدیم. امروز که با رقیبان برآمد کردید چه خیلی بود هنرشون؟ کسبیت رقیبان شما سخت بودن چه خیلی بودن؟ بله رقابت آنها سخت بودن و من کوشش کردم که از آنها غلبه گیرم. آنها رو شکست دهم. برای آنها که در فینال پیروزی به دست بیاری چی باید کرد؟ چگونه بودن در کار؟ باید به خودت باوری دهی و کوشش کردن غالبیت را به دست گیری. чуноне болотар ишора шуд дар минтақаҳои мухталифи мамлакат аллакай мураббиён ин сабкро ба хоҳишмандон меомӯзонанд ва дар чунин мусобиқаҳо рақобатпазирӣ ба хубӣ дида мешавад. من میدونم که برای جای یکم مبارزه بردن خیلی قین است، اما من کوشش میکنم میخوام که جای اول رو بگیرم. کوشش میکنم که چیزی که به ما مربی یاد داده بود اینجا استفاده برم. من بیرون از تاجیکستان خیلی بسیار در مسابقه‌های زیاد اشتراک کردم. من چمپیون آسیا باشم. اکنون ما امسال کوشش میکنیم که بر مسابقه بین‌المللی رویم و جای اول را گیریم. барои духтарон ҳам имкониятҳои васеъ дар ин ришта пайдо шуда истодааст то дар қатори писарон ҳунару маҳорати худро нишон диҳанд. дар мусобиқаи имрӯза аз рӯи ду вазн духтарон нерӯсанҷӣ намуданд ки барои онҳо низ муҳимтар аз ҳама роҳ ёфтан ба мусобиқаҳои байналмилалӣ мебошад. امروز من در وزن 32 کیلوگرم در فینال هستم. در این مسابقه ما کوشش کردیم که سخت مشکل و سزاوار جای اول گردیم. دادن باشد در این مسابقه جای سری ما گرفته است. من در فینال برآمد میکنم، میخوام که جای اول گردم. من امروز در وزن 55 کیلوگرم در فینال راه یافتم و برای مدال طلا مبارزه میبرم و مادرم و اپم برای دستگیری کردن من آمدن به اینجا. مرا خرسند میکنم و من خیلی کوشش میکنم که سزاوار مدال طلا گردم. البته پیش از مسابقه ما را استادم سید احمد رمضان‌زاده خیلی مشق و تمرین های زیاد نشان میدهد که ما در این مسابقه ها جای اول گرفته و سربلند باشیم. باوری دارم که مهنت های ما امروز به ما کمک میرسانند.
бибиоишаи муҳаммадмурод бар муқобили Сабрина Ҷураева дар вазни 40 килограмм барои медали тилло нерӯсанҷӣ намуданд, ки дар ин рақобат Сабрина Ҷураева дастболо гардид. ёдовар мешавем, ки Сабрина ва бибиоиша дар мусобиқаҳои дохилӣ рақиби ашадии ҳамдигар ба ҳисоб мераванд. дар мусобиқаи қаблӣ бибиоиша ҳарифро шикаст дода буд, аммо ин навбат Сабрина бештар фаъол буд. мо пеш аз ҳама бояд шукри тинҷиву осудагии ватанамон кунем, ки ватани мо рӯз ба рӯз на аз соҳаи варзиш, аз ҳама соҳаҳо пешрафта истодааст. махсусан ин қадар иншоотҳои варзишӣ сохта шудааст. мо масъулон бояд ҳама инҳоро самаранок истифода бурда насли наврасро хуб тарбия кунем. дар ин мусобиқа мо дидем, ки мураббиён ба ҳар хел омодагӣ дар ин мусобиқа иштирок доранд ва ба ҳар ҳол хело хуб аст, ки наврасон дар ин хел мусобиқаҳо таҷрибаҳои хуб мегиранд. чуноне болотар гуфтем, ҳар мусобиқаи дохилие ки баргузор мегардад барои варзишгарони навкор имкони хуби гирифтани таҷриба ба миён меояд. аксари иштирокчиёни мусобиқаи ҷумҳуриявӣ бори аввал ба майдон баромаданд, вале аз сабаби оне ки дар инишия тамрин мекунанд тавонистанд ки худро ба таври шоиста нишон диҳанд. яке аз ҳадафҳои асосии масъулин пайдо кардани чеҳраҳои нав барои иштирок дар мусобиқаи байналмилалӣ мебошад, ки ба наздикӣ дар ҷумҳурии ӯзбекистон миёни наврасон баргузор мегардад. ҳамин тавр баъд аз талошу муборизаи зиёд беҳтаринҳо муайян гардида бо нишону ифтихорномаҳо қадршиносӣ шуданд. умед бар он мебандем, ки ҳамин медалу ифтихорномаҳое ки имрӯз дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ наврасони арзанда соҳиб гардиданд, оянда ҳамин гуна аз сабқатҳои ҷаҳонӣ ба хазинаи дастовардҳои варзиши меҳан нишону ҷоизаҳои бештарро ворид мекунанд. акнун баъди анҷоми ин мусобиқа омодагиҳо пурра ба мусобиқаи байналмилалии ӯзбекистон равона мегардад.